Салом, бинандагони азиз. Охирин хабарҳои ҷаҳон ва Тоҷикистонро дар барномаи Ахбори Озодӣ пешниҳод мекунем. Имрӯз 1 март аст ва ман, Муъмин Аҳмадӣ, дар ин нашри барнома ҳамроҳи шумо ҳастам. Ҳазорон нерӯи низомии Русия ба самти пойтахти Украина ҳаракат доранд. 6 рӯзи ҷанг даҳҳо кушта ва маҷрӯҳ ба ҷо гузоштааст. Онҳоро касе ба ин ҷо нахондааст. Ҳар касе бо шамшер ба ин ҷо меояд, бо шамшер кушта мешавад. Бонкҳои Русия таҳти таҳрим қарор гирифтанд. Таъсираш ба пули муҳоҷирони тоҷику имкони фиристодани пул ба Тоҷикистон чӣ қадар зиёд аст? Гирӣ омадем, ака. Иҷа мақсад курс пас будака, сума нагирифтем. Ваъдаи пои сунъӣ ба сокини маҷрӯҳ иҷро нашуд. Шикояти сокине, ки дар муноқиша дар марзи Тоҷикистон ва Қирғизистон маъюб шуд. Зиндагонӣ кардан дар кор, бачаҳои пойдан дар кор, хонандагӣ. Ваъда карда буданд, ҳамон худашон ҳаракат мекунанд. Мефсона ягон касе гуфта буданд, не, наомад ягон кас. Ҷанги Русия дар Украина ба рӯзи шашуми худ ворид шуд ва гузориш мерасад, ки артиши Русия дар ҳошияҳои шаҳри ҷанубии Херсон посгоҳ гузоштааст ва корвони азими низомие ба самти Киев ҳаракат мекунад. Айни замон Русия гуфт, ки рӯзи 1 март шаҳри бандарии Мариуполро муҳосира кардааст. Аксҳои моҳвораӣ нишон медиҳанд, ки корвони мошинҳои низомии Русия ва тӯбхонаҳо бо дарозии 65 километр ба шаҳри Киев, пойтахти Украина, наздик мешавад. Пеш аз ин хабарҳо музокироти ҳайатҳои Русия ва Украина дар марзи Беларус бенатиҷа анҷом ёфт. Як рӯзи ҷанг дар Украина дар гузориши ҳамкори мо Каюмарси Ато. Оқибатҳои ҷанг дар шаҳри Киев. Ин навор тақрибан 8 километр дуртар аз қасри президенти Украина сабт шудааст. Сокинон мегӯянд, ки низомиёни рус талош карданд дар назди истгоҳи метро сангар бигиранд. Шаби гузашта тирпаронӣ шуд. Худоро шукр, ки сарбозони мо тавонистанд муваффақ шаванд. Онҳо дуруст амал карданд. Онҳоро касе ба ин ҷо нахондааст. Ҳар касе бо шамшер ба ин ҷо меояд, бо шамшер кушта мешавад. Ин автобус ба як қисми ҳарбии нерӯҳои Вазорати мудофиаи Украина тааллуқ дошт. Дар бораи қурбониёни ҳодиса то лаҳзаи сабти навор гузорише набуд, аммо ҷасадҳои рӯи замин далели онанд, ки ҳамла беқурбонӣ нест. Дидани ҷасадҳои селофанпеч дар хиёбон, мошинҳои таркидаву сӯхтаву валангор дар кӯчаҳои Киев ин шабу рӯз қариб ба як саҳнаи оддӣ табдил ёфтааст. Ин наворро муҳоҷирони тоҷик аз Украина ба Радиои Озодӣ фиристоданд. Навор аз рӯзи 28 феврал дар наздикии сафорати Русия дар Киев сабт шудааст. Дар ин мошини ҳарбӣ, ба нақли шоҳидон, низомиёни рус бо либоси сарбозони украинӣ ба шаҳр баромаданд. Сокинон умед доранд, ки Русия шикаст мехӯрад. Мо пирӯзиро интизор дорем. Ман фикр мекунам, онҳоро шикаст медиҳанд, онҳо мегурезанд, ҳама чӣ хуб мешавад. Муҳоҷирони тоҷике, ки ҳоло аз Киев набаромаданд, мегӯянд, вазъ дар шаҳр бениҳоят бад аст. Дар Тоҷикистон баъзе бонкҳо барои пешгирӣ аз паёмадҳои ногувори қатъи дастрасии бонкҳои Русия ба низоми байналмилалии Свифт, ки мушкилиҳоеро дар интиқолу қабули маблағҳо ба миён мегузорад, омодагӣ доранд. Дар пайи ҳуҷуми Русия ба Украина кишварҳои ғарбӣ дар баробари таҳримҳои дигари иқтисодӣ алайҳи Русия дастрасии бонкҳои ин кишварро ба системаи Свифт қатъ карданд. Чунин маҳдудият, ба назари намояндагони бархе бонкҳои кишвар, ба низоми бонкии Тоҷикистон бетаъсир нахоҳад монд. Шарҳи ин мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдуллоҳ. Бурида шудани Русия аз низоми байналмилалии Свифт ба интиқоли пули муҳоҷирони тоҷик аз Русия таъсир нахоҳад дошт, вале ба кори бонкҳо дар Тоҷикистон халал ворид хоҳад кард. Ин аст, ки бархе аз бонкҳо дар Тоҷикистон ба ҳолати нав омодагӣ мегиранд. Дар қадами аввал, яъне вақте ки гӯем, ки тариқи ин низом, низоми байналмилалии интиқоли маблағҳои Свифт, банкҳои давлати Русия, банкҳои Русияро манъ намоянд, пеш аз ҳама гӯем, ки масъалаи аввал мумкин бошад, ки гӯем, ки интиқоли маблағҳо ба давлатҳои Ғарб, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, дигар гӯем, баъзе масъалаҳои техникӣ пеш биояд. Свифт як низоми байнибонкии иттилоърасониест, ки интиқоли маблағҳоро дар саросари ҷаҳон таъмин мекунад. Хабари қатъи кори он дар Русия ҳазорон нафар аз муҳоҷирон ва аҳли хонаводаи онҳоро нигарон кардааст. Вале мудири додугирифт дар бонки Алиф мегӯяд, ин нигаронӣ ба ҳама рабт надорад. Низоми пардохтӣ, гӯем ки умумиҷаҳонии Свифт, ки штаб-квартираш дар Белгия мебошад, бисёртар барои хизматрасонии пардохтҳои мизоҷони корпоративӣ, гӯем, барои, гӯем ки, хариди молу маҳсулот, хизматрасонӣ, ки аз дигар давлатҳо мешавад, онҳо ин хизматрасониро фаъолтар, гӯем ки, истифода мебаранд. Аммо барои, гӯем ки, муҳоҷирони меҳнатии мо асосан, гӯем ки, он низомҳое ки мо бе кушодани суратҳисоб метавонем маблағҳои онҳоро интиқол кунем, метавонем қабул кунем, мо фаъолона аз онҳо истифода бурда истодем. Муҳоҷирон ва наздикони онҳо аз қатъи кори Свифт дида, аз уфти босуръати қурби рубли русӣ зиёни ба маротиб бештар мебинанд. 98 сомони тоҷикида 1000 рубли русӣ метиҳанд, гуфтам, хеле фаҳмидам. Барои пулгирӣ омадем, ака. Иҷа мақсад курс пас буда, ака, сума нагирифтем. Чанд гуфтӣ? 96. Аз Россия утонам кард, пеш 140, 135 хеле буд. Иқтисоди Тоҷикистон ба пули муҳоҷирони меҳнатӣ, ки дар Русия ҳастанд, сахт вобаста аст. Тибқи иттилои ғайрирасмӣ, беш аз 1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон дар Русия кор мекунанд. Онҳо дар нимаи дуввуми соли гузашта ба Тоҷикистон зиёда аз 750 миллион доллар фиристода буданд. Муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия шикоят доранд, ки тафтишу фишори онҳо аз ҷониби мақомоти интизомии рус бештар шудааст. Бо вуҷуде ки ҳама таваҷҷӯҳ ба ҷанги Русия ба Украина равона шудааст, вале ба гуфтаи муҳоҷирон, ин вазъ низ пулисро аз тафтиши онҳо боз надоштааст. Ҳамкорам Зарангези Наврӯзшоҳ бо муҳоҷирон суҳбат кард ва ин гузоришро омода намуд. Ҷанги Русия бо Украина амалиёти тафтишу боздошти муҳоҷирон дар он кишварро коҳиш надодааст. Мақомоти Москав рӯзи 28 феврал даҳҳо муҳоҷири тоҷикро боздошт карда, як рӯз дар шӯъбаи пулис нигаҳ доштаанд. Ҳама документ дорем, ҳама 100%, ина патент. Суҳроб Ҳасанов аз ҷумлаи муҳоҷиронест, ки баъди муддате раҳо шудааст. Мебаранд даҳмо отдел, манъ мекунанд, дигар миллатҳоро меоранд, дар пеш мо манъ мекунанд. Ҳамин рӯз тақрибан соатҳои 10 ба 11 қапидан ман, бурдан ман отдел, то бекара ман кардам. Ма хай як бор, ду бор боша, хай бугум ки ҳо, як бор, ду борай безор мекунанд. Ҳамин тоҷикҳоро меқапан, ғам метаҳанд. Ба худо, ҳамин пасросай, илтимос, хай як камтар ҳамин дар шумо гаптон мегзарад, барен камтар гап занем, охи бигем, ҳамин документҳошонро биё, ки 100% ҷавобшон те. Он не будет буянить. Он... Нет, зачем бьете? Зачем бьете? Ин ҳам саҳнаи боздошти муҳоҷирон аз 2 ҳафта пеш аст. Муҳоҷирон мегӯянд, бо вуҷуди машғул будани Русия дар ҷанги Украина, тафтишу боздошти онҳо коҳиш наёфтааст. Ҳар рӯз реди саф дар як метро чор панҷта милиса мистанд. Иш меқапад, мере, бо уш документ мепурсад, иш меқапад, дигари метро мере, бо уш документа мепурсад, бо меқапан, бо майл мебинад документа, бо отдел мебаранд, ман мекунанд, мегӯй документ ҳастай, гап назан, мега, рафтем. Мақомоти Русия боздошти муҳоҷиронро шарҳ надоданд, ҳарчанд мегӯянд, қонунӣ ё ғайриқонунӣ будани онҳоро тафтиш мекунанд. Сафорати Тоҷикистон дар Москав боздошту тафтиши муҳоҷиронро тасдиқ кард. Масъулини сафорат мегӯянд, бар асоси салоҳият ба муҳоҷирон кӯмак хоҳанд кард. Бо гузашти 10 моҳ аз муноқишаи марзӣ байни Тоҷикистону Қирғизистон, як сокини захмии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров наметавонад дигарбора ба пояш рост биистад. Ӯ бар асари таркиши гулӯлаи моҳи апрели соли гузашта аз як пояш маҳрум шуд. Сафаралӣ Наврӯзов мегӯяд, мақомот ваъда карда буданд, ки дар насби пои сунъӣ ба ӯ кӯмак мекунанд, вале ин ваъда иҷро нашудааст. Ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ гузориш медиҳад. Хонаводаи Наврӯзовҳо дар ҷамоати Овчиқалъачаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аз таъсири ҷанги марзии соли гузашта то ҳанӯз ранҷ мекашанд. Дар он ҳодиса хумпора ё гулӯлае ба наздикии ҳавлии онҳо афтид ва як пои писари калонии оиларо сахт захмӣ кард. Ин захм на танҳо ба саломатии Темуралӣ Наврӯзов зиён расонд, балки вазъи рӯзгордории оиларо ба мушкил мувоҷеҳ кард. Зиндагӣ вазбинтар шудааст, вай меёфтагӣ будде калон писар. Куҷо бихонад? Темуралӣ замоне аз пояш маҳрум шуд, ки барои сафар ба мардикорӣ омодагӣ медид ва аллакай чиптаи ҳавопаймои Русияро бо қарзи фоиздори бонкӣ харида буд. Вай аз соли 2014 дар мавсими кор ба Русия мерафт ва касбаш кафшергарию устои сохтмон аст. Билете гаронда додем. Чӣ қадар кредит гирифта будед? Кредит 10,000. 10,000 сомон. Амне чӣ хел супорда истодед? Кис ёрдам дода истодааст? Ҳеҷ ким ёрдам додаиш не. Худомо қарз гирифта супордосем. Дар ҳодисаи моҳи апрел-майи соли 2021, ки ба гуфтаи сокинон аз ҷониби Қирғизистон як гулӯла ба маҳаллаи Муҳиддин Ҳайдарови ҷамоати Овчиқалъача партоб шудааст, танҳо аз пайвандони оилаи Наврӯзовҳо дастикам 5 нафар маҷрӯҳ шуда буданд. Ба ғайри Темуралӣ, амаку писарамакҳояш ҷароҳатҳои сабук бардоштаву табобат гирифтанд. Баъди чанд рӯзи муноқиша масъулони ҳукуматӣ ба ёдати ин захмбардоштагон рафта ва кӯмаки яквақтинаи молӣ ҳам карда буданд. Он замон Раҷаббой Аҳмадзода, раиси вилояти Суғд, масъулони маҳаллиро муваззаф намуда буд, ки ба Темуралӣ ҳарчи зудтар пои сунъӣ бичаспонанд, вале ин ваъда то ҳол иҷро нашудааст. Баъди 6 моҳ буд, мумкин гуфта буд, ҳозир мо давидосем, давидосем, шинос нест, камкам қиин шудосем. Худо хоҳад нағз шавад, монем нағзде. Зиндагонӣ кардан накунем, бачаҳои пойдан накор, хонангоҳӣ. Ваъда карда буданд, ҳамон худашон ҳаракат мекунанд. Мефсонад ягон касе гуфта буданд, не, наомад ягон кас. Худамон давидосем. Дар муноқишаи марзии соли гузашта ду ҷамоати калонтарини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, Хистеварз ва Овчиқалъача, ки бо ноҳияи Лайлаки Қирғизистон беш аз 40 километр марз доранд, шоҳиди даргириҳои шадид шуд. Мақомоти Тоҷикистон гуфта буданд, ки дар пайи он даҳҳо ҳавливу иншооти давлатӣ осеб дида ва қисме аз сокинон зиёни ҷисмию равонӣ дидаанд. Темуралӣ ҳам мегӯяд, борҳо ваҳшати он рӯзро ба хобаш дидаву тарс ӯро раҳо намекунад ва ҳарду асобағалаш ҷанги қирғизу тоҷикро ба ёд меорад. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, аз ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. Ба истифода додани полоишгоҳи нафт дар Данғара боз ба таъхир афтод. Мақомот гуфта буданд, ки ин полоишгоҳ аз хориҷ нафти хом ворид мекунад ва дар дохили Тоҷикистон барои нақлиётҳо маводи сӯхт омода мекунад. Маҳмудҷон Раҳматзода дар ин бора гузориш дорад. Барои оғози кори худ полоишгоҳи нафти Данғара ба густариши ҳамкориҳо бо Эрон умед бастааст. Ин дар ҳолест, ки сохтмони анбор ва терминалҳои он пурра ба поён расидааст. Қарор буд полоишгоҳ дар тирамоҳи соли 2016 ба кор сар кунад, вале чанд сол инҷониб ба таъхир меафтад. Сабаби ба кор надаромаданаш нарасидани ашёи хом буд. Ҳозир ҳамин сармоягузорони Ҷумҳурии Исломии Эрон, гурӯҳи сармоягузорон бо сардории Санчули Ҳусейн барои таъмин намудани нафти хом омодаанд, ки ҳамкориро оғоз намоянд. Полишгоҳ дар сурати ба кор даромадан қодир аст аз 300 то 500 ҳазор тонна нафтро дар як сол коркард кунад. Он гоҳ ба гуфтаи коршиносон ниёзи Тоҷикистон ба маводи нафтӣ бароварда ва нархи он ба маротиб поён хоҳад омад. Ин қадар мақсад ҷои кори зиёд мешавад. Ҷои кори зиёд мешавад. Пардохти андозҳо ба буҷаи давлат ворид мешавад. Ҳарчанд дар гузашта яке аз сабабҳои таъхир дар кори полишгоҳи нафти Данғара ба дармондани 12 миллион доллари ширкати чинӣ, сармоягузорони ин тарҳ дар бонки мушкилдори Агроинвестбонк буд. Акнун мушкил танҳо дарёфти маводи хом аст. Вале таъхири тӯлонии гузашта мақомоти минтақаи озоди иқтисодии Данғараро водор кард ин бор санаи дақиқи оғози корро эълон накунанд. Онҳо фақат ҳаминро гуфтанд, ки роҳбарияти корхона нав иваз шуда, талош аст истеҳсоли фуровардаҳои нафтӣ ба зудӣ сар шавад. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Данғара. Инҷо барномаи боб ба поён расид. Худо нигаҳдор.